бахшида ба рӯзи ҷавонон бахши ҷавонон ва варзиши шаҳри турсунзода чорабиниҳои гуногуни варзишиву фарҳангиро ба нақша гирифтааст, ки ҳадафи асосии тарбияи насли наврас дар рӯҳияи ватандӯстиву ватанпарастӣ, хештаншиносӣ, баланд бардоштани ифтихори миллӣ ва сатҳи ахлоқу маънавият ин насли ояндасози миллат мебошад. Баргузории мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба теквондо ИТФ, ки дар толори варзишии Самандар 21 баргузор гашт, аз тадбирҳое мебошад, ки дар ин самт пешбинӣ шудааст. ин мусобиқаи кушод беш аз 250 нафар варзишгаронро аз шаҳру ноҳияҳои Тобе, вилоятҳои Суғду Хатлон ва пойтахти кишвар фаро гирифт. Тули 6 сол аст ки дар ин намуди теквондо БТФ машқ мекунам. мо имрӯз дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ ҷои дуюмро ишғол намудам. мехоҳам ки дар оянда дар мусобиқаи байналмилалӣ ва олимпик иштирок намоям ва ҷои аввалро сазовор гардам. устодам Сайфуддинов Ҷамшед мебошад, дар онҳо ташаккури зиёд мегӯям. ман мехоҳам ки дар оянда боз машқ кунам ва дигар давлатҳо рафта парчамдори давлат ва Тоҷикистони худро баланд бардорам ва боз ҳам кӯшиш менамоям ва ман ташаккур мегӯям ба устодам ки чунин моро тайёр намуданд. варзиши намуди тайквондо ИТФ дар шаҳри Турсунзода ва дигар минтақаҳои кишвар сол аз сол рушд меёбад. ин аст ки ҳамасола даҳҳо варзишгарони тоҷик дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ иштирок ва шарафи Тоҷикистонро ҳимоя менамоянд. дар анҷоми мусобиқа ба ғолибон ва беҳтарин варзишгарон диплому тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. мақсади баргузории ин гуна мусобиқаҳо барои дарёфти чеҳраҳои нави варзиши намуди тайквондо ва кайф мебошад ва мо мехоҳем ки дар оянда варзишгарон мо ҳамчун як парчамбардорони ҷумҳурии Тоҷикистон бошанд дар арсаҳои байналмилалӣ. ҳамчунин дар ин ҷо мусобиқаи сангбардорӣ дар вазнҳои аз 100 то 250 килограмм гузаронда шуд, ки дар он варзишгарон аз шаҳру ноҳияҳои Тобеи марказ иштирок намуданд. мақсад аз гузарондани чунин чорабиниҳо ин рушди варзиш, мустаҳкам намудани дӯстиву рафоқат байни ҷавонону наврасони минтақаҳои кишвар ва тарғиби тарзи ҳаёти солим мебошад. таъкид меравад ки чорабиниҳои мазкур дар баланд бардоштани маҳорати касбии варзишгарон мусоидат менамояд.